Почему дар мекунад, сай замин рафтан намефорад, ё магазин айхона дуртара хишид наметаврад. Аксияи калонтаримона мо сар додем. Скутеро бародаро мешавад свети сафед, свети кабуд. Инҷа бародаро дурад хеле карзина калон меша, ягон тарбузака, ягон чи кадри бумони. Ин қафора блокировка кини мачит медурои магазин медурои. Анам хеметони блокировка балона. Балона блокировка мекунӣ, бо ҳамихе ҳуй мекунӣ, дальчи рафтан мегирӣ. Комплект дора инҷа якта педал, меша педалоша часпонӣ, ранги велик педал бори ҳай кунӣ. Инҷа коробкада зарядмонакш ҳастай. Бародаро инаи модело омадагиам 5 аккумуляторои 60 ба 20 меша зарядаш 60-70 километр мебарад. Пункатиам заводид меша, старт-стоп пункати. 1 2 3 4 5 дақиқа я тахдай. 5 та аккумулятори калон мешавад. Свети сиёҳ, свети сери, свети сафед. Бо свети инай мокри асфалт дорем бародаро. Ҳамада нарх интересняй. Ами нарха бугу. Ина мо нарха гап мезанем пирратар. Данғара, Кӯлов, Босе, Қирған чӣ ҷое ҳастай рӯй мекунем. Фарқ надорад шаҳри ноҳиётон. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх TG. Аксияи калонтаримона мо сар додем. Скутерое ки буда нархошон 2300 сомон, мо ёро аксия сар додем 1999 сомон. Доставка тамоми шаҳри ноҳиё бесплатна бародаро. Количество камай успед кунен, заказ кунен. Скутеро бародаро мешавад свети сафед, свети кабуд то 150 кило веса мебардора. Махдум 90 кило меша як нафари дига пассажир қафошда бигирӣ. Оз ма полный обзор када шумода нишон метиҳем чӣ дора. Инҷа бародаро дора хеле карзина калон меша, ягон тарбузака, ягон чи кадри бумони чизи чорота. Комплект дора инҷа якта педал, меша педалоша часпонӣ, ранги велик педал бори ҳай кунӣ. Инҷа коробкада зарядмонакш ҳастай. Ана баъди бародаро мешавад як аккумулятора, аккумулятори литиони калон. Инҷа предохранитель дора ки ягон ваша предохранителша мекунӣ. Ана инҷа якта пассажир мегирӣ. Баъд ҷои зарядякша оз нишон метиҳем чӣ хел заряд мемонӣ ира. Ана неша да свет сахт мекунен, иша да инҷара мебардорен, мемонен инҷа заряд мегирад. Инҷа лампочка гирон мешавад. Ина сабз гирон сирх да свет ки зади сирх гирон мешавад, уже заряд рафтан мегирад. 5-6 соат заряд мемонен, пир мешавад зарядаш. Ана баъд зажигани бародаро инҷа анам хе гирон мешавад. Инҷа уровни заряда нишон метиҳад. Ду калид зажигани дора, бо ду калид дига дора бародаро. Инаи ду калид кати мешавад. Инаи қафора блокировка кунӣ мачит медурои магазин медурои. Анам хе метавонӣ блокировка балона. Балона блокировка мекунӣ, бо ҳамихе ҳуй мекунӣ, дальчи рафтан мегирӣ. Лошкарам ду намо дора. Инҷа дора лошкае ки ина хеле лошка ҳастай. Ана лошкае ки ина хе места. Бо ҳамихе мебардорӣ мемонӣ, ин намеғалтада безопасни. Бо лошка дора ки ина хе айпара. Инҷа бо лошка хеле дора. Бародаро ё пачка ҳан на чихолаи заводской кати на панал. Ана инҷа баъд дорем свети кабутчаш ҳастай ҳамира. Свети кабуташ. Ё як заряд кати 20 километр мегардад. Бародаро ҳамада нарх интересняй. Ами нарха бугу. Ина мо нарха гап мезанем пирратар. Нарх 1999 сомон. Доставка плюс ройгонай. Рақамо да болои экран мешавад. Бародарое ки да ғарибиан метавонен шуморо да ватсапи мо занг бизанен. Адресотона метиҳен, мо худмо рӯй мекунем. Ҳама шаҳри ноҳиё ҳастай. Данғара, Кӯлов, Босе, Қирған чӣ ҷое ҳастай рӯй мекунем. Фарқ надорад шаҳри ноҳиётон. То вокзалотона доставкаи мо бесум мешавад бародаро. Бародаро инаи модело омадагиам 5 аккумуляторои 60 ба 20 мешавад. 5 та аккумулятори калон дора. Зарядаш 60-70 километр мебарад. Ана ё экраношон планшет мешавад. Инҷа дора калид, пункатиам заводид мешавад, старт-стоп пункати. Фара поворотни пеши қафо дора. Ана 3 скоруста мешаванд ё. Баъд комплектшон оина дора. 2 та оина боковой дора. Инҷа зарядник дора. Инҷа зарядник дора. Комплект педал дора. Моторо ё 500 ватта мешаванд. Мощностиш ба қувватай баландай. Баъд наҷада 5 та аккумулятор дора бародаро. Аккумуляторои калон 1 2 3 4 5 та дақиқа дига тахдай. 5 та аккумулятори калон мешавад ё. Ана педалам педал иҷа мезани, педалош ҳастай да карзинаш, педал катиам ҳай када меша. Ин иҷа почамонак дора. Баъд нашод нархша ка нархш интересни меша ҳамада 3800 сомон, доставка бесплатная. Баъд иҷа бародаро мо дорем свети сиёҳ, свети сери, свети сафед.
бо светинаи мокри асфалт дорем бародаро. Метавонем ба дили пур заказ кунем, доставка ҳамаи ҷо доставка ройгон аст. Бесплатна доставка мо худморроӣ мекунем. Почаҳо дар мекунад, сари замин рафтан намефорад, ё магазин ай хона дуртар аст, хишид наметавбурад. Ина мо скутер овардем, аксия шидагӣ, аксия 1999 сомон. Доставка тамоми шаҳри Ноҳиё бесплатна роӣ мекунем. Барои бародарои ғариб номери WhatsApp мемонем дар рӯи экран. Метавонанд ба дили пур муроҷиат кунанд. Доставка то вокзалошона бесплатна роӣ мекунем бародаро. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.